ҷалби мутахассисони варзидаи соҳавӣ, истифодаи техникаву механизми муосири роҳсозӣ ва фаъолияти шабонарӯзии масъулони маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд имкон фароҳам овард ки то имрӯз дар марҳилаи якуми роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар 82.7% қабати якуми роҳ асфалтпӯш карда шавад. мавриди зикр аст ки марҳилаи якуми лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар беш аз 33 километрро ташкил медиҳад. то имрӯз 9464 метр хати барқ, 12101 метр хати об, 33592 метр хати алоқа, 266 метр хати газ кашида шуда, 125 метр такиядеворҳо, қубурҳои обгузар ва 29300 метри мураббаъ сафолакпӯш гардида дигар тадбирҳои сохтмонӣ анҷом дода шудааст. айни замон дар татбиқи марҳилаи якуми лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар 340 нафар мутахассис бо истифодаи 126 техникаву механизми муосири роҳсозӣ дар 22 нуқта фаъолият доранд. аз шумораи умумии кормандон 310 нафарашро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. тибқи нақша дар марҳилаи якуми лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар сохтмони 3 пули мошингузар, 1 пули пиёдагард, 1 гузаргоҳи зеризаминӣ барои пиёдагардон, 5 мавзеи чорбогузар ва интиқоли техникаҳои хоҷагии деҳот ба нақша гирифта шудааст. мувофиқи нақшаи пешбинишуда роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар аз ду самти ҳаракат ба 4 хати ҳаракат расонида шуда, паҳноии роҳ аз 16 то 25 метрро ташкил менамояд ва пас аз татбиқи лоиҳа роҳ аз категорияи сеюм ба категорияи 1Б гузаронида мешавад. ҷиҳати ба талаботи замони муосир мутобиқ намудани роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи мазкур моҳи октябри соли 2017 оғоз гардида буд. ҳамчунин имрӯзҳо чароғонкунӣ, сафолакпӯш намудан ва асфалтпӯшкунии нуқтаҳои боқимонда ҷараён дорад. масъулони маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба сифати корҳо чун самти асосии талабот диққати хоса равона намуда, баъди анҷом ёфтани сохтмон дар ҳар қитъа сифати корро бо истифода аз таҷҳизоти махсуси соҳавӣ аз назар мегузаронанд. дар маҷмӯъ то имрӯз дар марҳилаи якуми роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар 89.1% корҳои сохтмону навсозӣ ба анҷом расонида шудааст. пас аз соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати мамлакат барои рушди бахши хусусӣ, дастгирии сармоягузорони дохилию хориҷӣ имконияти созгори фаъолиятро муҳайё сохт. натиҷа ҳамин аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон даҳо иншооти таъиноти гуногун бо саҳми соҳибкорону сармоягузорони дохил ва хориҷи кишвар бунёд карда мешавад. мавриди зикр аст ки лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар аз ҷумлаи иншооти бунёдшавандае аст ки бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо шарикони рушд татбиқ карда мешавад. бо чунин шаклу шеваи корӣ масъулони маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон талош доранд ки иншооти мазкурро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта ба истифода дода, дар самти ноил гаштан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ саҳми хешро гузоранд.